чанде пеш бо дастури роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо мақсади ба эътидол овардани вазъи интизоми иштирокчиёни ҳаракати роҳ муайян ва ошкор намудани қоидавайронкунӣ аз ҷумла қоидавайронкуниҳои дағал ба мисли дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт, идораи нақлиёт бе ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳандаи ронандагӣ, бе иҷозатнома бо шишаҳои сиёҳкардашуда ва дигар ҳолатҳои ба садама мусоидаткунанда бо ҷалби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар якҷоягӣ бо масъулини хадамоту шӯъбаҳои дастгоҳи марказии милитсия рейди дастаҷамъона дар ҳудуди минтақаи аввали маркази маъмурии вилоят, шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, Гулистон ва Бобоҷон Ғафуров ташкил карда шуд. самти дигари амалӣ намудани чорабинии мазкур ин баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мебошад. мусаллам аст ки бо назардошти рушди ҷамъият, афзун гаштани аҳолӣ ва зиёдшавии шумораи воситаи нақлиёт, талабот ба таъмини бехатарии ҳаракат дар кӯчаву роҳҳо, ташкили назорат, асолати техникӣ ва истифодаи дурусти нақлиёт ва баланд бардоштани маърифати иштирокчиёни ҳаракат низ меафзояд. зеро дидаву шунидаем ки риштаи умри инсонҳо дар ҳолатҳои риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ канда шудааст. бо назардошти ин омил давоми 5 рӯз чорабинии мақсаднок идома ёфта аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ зиёда аз 7000 воситаи нақлиёт мавриди санҷиш қарор гирифта 2253 қоидавайронкунии ҳаракати роҳ ошкор ва маводи маъмурӣ тартиб дода шуд. тибқи дастури роҳбарияти раёсат таваҷҷӯҳи асосии кормандон ба ошкор намудани қоидавайронкуниҳое равона гардид ки сабабгори рух додани ҳодисаҳои нақлиётӣ мешаванд. идораи воситаи нақлиёт бе ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳандаи ронандагӣ аз зумраи ҳамин гуна қоидавайронкуниҳост ва дар рафти рейд се чунин далел ошкор гардид. масалан зимни санҷиши сабукрави тамғаи Toyota Camry бо рақами транзитӣ ронанда ҳуҷҷати ронандагӣ надошт. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Camry аломати қайди давлатиаш T9982A02 дар вақти боздоштан ҳуҷҷати ронандагӣ надошт. нисбаташ ҷатиғори маъмурӣ тартиб дода. Моди 336 ин гуна ронандаҳои булҳавас ҳарчанд намехостанд рӯи навори мо инъикос ёбанд, аммо ба хотири бартараф кардани қоидавайронкунӣ аз ҷониби соҳибони автомашина ки нақлиётро дар ихтиёри ронандаҳои худомӯз гузошта эҳтимоли сар задани ҳодисаҳои роҳу нақлиётиро ба вуҷуд меоранд манзур карда мешавад. идораи нақлиёт бе иҷозат бо шишаҳои сиёҳкардашуда низ аз қоидавайронкуниҳоест ки метавонад ба буҷаи оила хисороти калони молӣ биёрад. дар ин сабаб нодида гирифтани меъёри муқаррар кардашуда хоси нафаронест ки такаббур хислати фардии онҳост. аммо набояд фаромӯш кард ки нақлиёт воситаи дилхушӣ нест ва дар ҳар шаклу намуде ки ҳаст танҳо як вазифаро иҷро мекунад: дури моро наздик намуданд ва бори моро сабук карданд. дар ҷараёни рейд аз ҷониби хатсайрҳои сафарбаргардида дар умум 7 далели беиҷозат идораи автомашинаи сиёҳшиша ошкору ҳуҷҷатгузорӣ гардид. чунончи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota аломати қайди давлатиаш TG2981 SO02 таҳти идораи ронанда Қодир Раҷабов, сабукрави тамғаи Mercedes-Benz аломати қайди давлатиаш TG0013 SN02 таҳти идораи ронанда Маҳмадов Беҷан Назарович, воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai рақами давлатиаш TG0009 AX02 таҳти идораи ронанда Абдуманон Қодиров ба ҳамин гуна қоидавайронкунӣ роҳ доданд ки боиси ба расмият даровардани протоколи ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ гардид. воситаи нақлиёти худатон ваколатнома ва медонед ки мумкин нест идора кардани воситаи нақлиёт бо чунин шишаҳо. иҷозатномаш нест? нест? ҳало чӣ ба иҷозатномаи дорам? вазъи ташвишовари интизоми пиёдагардон низ бозрасии давлатии автомобилро водор менамояд то дар ин самт корбариро пурзур намояд. мунтазам мушоҳида мешавад ки пиёдагардон ҳаёту саломатии худро зери хатар гузошта аз дилхоҳ мавзеи кӯча нобаста аз он ки анбӯҳи нақлиёт ва шиддатнокии ҳаракат дида шавад роҳро убур менамоянд. гузаштан аз ҷойҳои муқаррарнашуда бахусус дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд, мавзеи бозори Панҷшанбе ва минтақаи Сомонбозори Шоҳрои Ғафуров ба ҳадди авҷ гирифтааст ки метавонад ҳар лаҳза ҳолати садамавиро ба вуҷуд орад. ин дар ҳолест ки дар минтақаҳои мазкур гузаргоҳҳои замонавии зеризаминӣ сохта шуда боз ҷойҳои аломатгузоришуда барои пиёдагардон мавҷуд аст. حزم خود کدامون دیگه هیچ کی آموزش نمیگذارد همه آرام میگذارد جون خودشون خطر بماننده و اونجا چیه که آخه احتیاط کن خودت عمری خودت албатта шумораи истифодабарандагони гузаргоҳҳои зеризаминӣ ва пиёдагардони убуркунандаи ҷодаҳо дар ҷойҳои муқарраргардида кам набуданд.
аммо бепарвоии баъзе аз пиёдагардон мушоҳида мешуд ки ташвишовар аст. мавриди зикр аст ки риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ барои ҳама иштирокчиёни ҳаракати роҳ ҳатмист. дар баробари ронандагон пиёдагардон ҳам муваззафанд ки меъёрҳои ба пиёдагар муқаррар гардидаро риоя намоянд. мехоҳам ки ҳамин пиёдагардо аз ҷойҳои муқарраршуда гузаранд. ҳозир манамин пиёдагардо бисёр халал расондастанд. хатти сайри мова ва дигар нақлиётҳоям халал расондастанд. самти дигаре ки барои коргузории гурӯҳҳои корӣ дастур гирифтанд пешгирӣ ва ошкор намудани қочоқи молу маҳсулот ба қаламрави вилоят буд. ҳарчанд бо истифода аз гузаргоҳҳои ғайриқонунӣ ва берасмиёти гумрукӣ ба тоҷикистон воридот ё содироти молу маҳсулот аз қаламрави он кирдори ғайриқонунӣ бошад ҳам тавре натиҷаи рейди ҳаракати роҳ нишон дод шаҳрвандони алоҳида барои ба даст овардани даромади пулӣ меъёрҳои бо қонун мустаҳкам гардидаро халалдор месозанд. воридоти ғайриқонунии сӯзишворӣ, ангишзанг, навъҳои гуногуни нуриҳои минералӣ ва маҳсулоти хоҷагии қишлоқ предмети асосии хубвайронкуниҳост ки қочоқчиён аз ҷумҳуриҳои ҳамсоя ба тоҷикистон ворид намуда дар ҳудуди маъмурии минтақаҳои вобаста гардида аз тарафи кормандони мақомоти милитсия боздошт шуданд. чунончи ғайриқонунӣ борои қочоқ бо истифода аз воситаи нақлиёти тамғаи волга ворид намудани сӯзишвории солярка аз тарафи шаҳрванд паҳлавонов сокини ноҳияи бобоҷон ғафуров ё он ки воридоти 600 адад телефонҳои гуногун тамға аз ҷониби сокини шаҳри хуҷанд афзал маҳмудов, қочоқи наздик 1 тонна маҳсулоти кишоварзии нахуд аз ҷониби истиқоматкунандаи ноҳияи спитамен рустам ҳоҷибоев ва дигар намуд молу маҳсулот аз ҷои доштани чунин амалҳои ғайриқонунӣ шаҳодат медиҳанд. дар натиҷа аз даруни дохили воситаи нақлиёт 250 литр солярка дарёфт карда шудааст. тибқи ин қоида вайронкунии маводи лозима тартиб дода шуда ба гумрук пешкаш карда мешавад. шинос дега одам номаш абдулаи ки мо одам абдул роҳ кардам ва бояд инҷо гирифта як дига одами нишонбод доданам рафт. чӣ дорад ин зарфу? аз куҷо интиқол додасӣ? борои қочоқ дар ҷараёни чорабиние ки милитсияи суғд баргузор намуд боз даҳҳо дигар қоидавайронкуниҳои ба садама мусоидаткунанда аз қабили бо суръати баланд идора намудани воситаи нақлиёт ба муоинаи солонаи техникӣ пешниҳод накардани автомошина ҳангоми мусофиркашонӣ аз меъёри муқаррар кардашуда бар зиёд гирифтани мусофир вайрон кардани қоидаи сабқат ва ҷойивазкунии нодуруст аз зумраи онҳост. метран ронанда чанд нафар бар зиёд мусофир гирифтагӣ ҳолаи ҳамдига бор кардаи ронанда ки аҳвол бехатари мусофирора ки кафолат метиҳад ба ин аҳвол? берақами қайди давлатӣ ё бо рақамҳои бегона идораи воситаи нақлиёт ҳарчанд барои баъзеҳо қоидавайронкунӣ кӯчак намояд бояд таъкид намоем ки чунин амал хоси нафаронест ки мақсади ғаразолуд доранд. масалан мехоҳанд кирдори ғайриқонунӣ содир намоянд ва бо истифодаи рақамҳои бегона ё умуман берақами қайди давлатӣ ҳаракатҳои худро рӯйпӯш карданӣ мешаванд. аз ин лиҳоз зимни рейд ба ин намуди қоидавайронкунӣ низ таваҷҷӯҳи махсус дода шуд. дар вақти санҷиш муайян кардам ки рақамҳои транзитии TJ02 T7255A ба воситаи нақлиёти аз рӯи ҳуҷҷатҳои воситаи нақлиёт Kia Q5 ба тааллуқ дорад. шкал ки дида мешавад T72 55A02 ба воситаи нақлиёти Kia тааллуқ дорад. дар инҷо мебинед ба воситаи нақлиёти хундаи санъати часпонидӣ ғайриқонунӣ насб карда воситаи нақлиёти рақамҳои транзити Kia-ро ба хундаи санъати часпонидӣ идора карданд. ба низом даровардани интизоми ҳаракати роҳ дар ҷодаҳои нақлиётгарди вилояти суғд таҳти назорати роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд қарор дошта баргузор намудани рейду чорабиниҳо ба ин самт равона шудааст. дар баробари фаъолияти ҳамарӯзаи нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти корҳои дохилии вилоят боз баргузории ҳамин гуна рейдҳои дастаҷамона мунтазам идома хоҳад ёфт. ҳамаи кӯшишҳо ба он хотир аст ки ҳодисаи роҳу нақлиётӣ пешгирӣ шавад то он даме ки се субъекти иштирокчиёни ҳаракати роҳ пиёдагард ронанда ва мусофир дар ин самт масъулият эҳсос накунанд ҳолати мазкур ташвишовар боқӣ мемонад. бо инъикоси наворҳо аз ҷараёни рейд умед бар он мебандем ки иштирокчиёни ҳаракати роҳ бори дигар андеша мекунанд ва дар самти риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ масъулияти бештарро эҳсос менамоянд.